таъсири гармо ба организм ва ё чӣ гуна худро дар фасли тобистон эҳтиёт кунем. салом бинандагони азиз, ин барномаи назаре ба зиндагӣ аст. биёед бо мутахассиси тиб суҳбат мекунем. моро пайгирӣ кунед. нури офтоб ба организми инсон на танҳо таъсири мусбӣ мерасонад, балки асари манфӣ ҳам дорад. имрӯз дар барнома роҳҳои муҳофизат намудани организм дар фасли гармо ва аз оқибатҳои офтобзанӣ мегӯем. аз зимистон мо аз тобистон метарсем. барои чӣ? барои он ки дар фасли зимистон рафти вайро сироятро дошта мумкин, вале дар мавсими тобистона ҳама пароканда мешавад, ки ба лагер, ки ба кӯча, ки ба бозор, ки ба дигар шаҳр, ки ба дигар давлат. ва дар ҳамин ҳолат бисёр ҳолатҳое ки заҳролудшавии организм, офтобзанӣ, гармизанӣ дар байни аҳолӣ бисёр мешавад. ва ки ба куҷо муроҷиат мекунад, ки ба мо меояд, ки намеояд, дар ҳамин ҳолат мо камтар назоратамои аз болои аҳолӣ сали гум мекунем. дар ҳамин ҳолат пешгирӣ ва оқибатҳои нохушро калонсолон зиёд таъкид мекунанд. онҳо мегӯянд зери офтоб гаштан хатарнок аст ва дар вақтҳои муайян бояд ба кӯча баромад. инро албатта ба насли хурдсол бо исрор мегӯянд. агар равам кӯчанда бача бошад, ҳамаша ман мегӯям ҳей ҳавои гарм, ҳамотон хонатон дароятон сал қинака кишинитон, сон буронда бозӣ кунтон, худотон эҳтиёт кунтон, саломати ҳама вақт пешбагиритон, ҳаракат кунем ки ҳамин ҳаво гарми ҳама тоб оварда хона шинем. бемороне ки аз фишорбаландӣ танқиси доранд, бемориҳое ки аз фишорбаландӣ косахонаи сар танқиси доранд, бемориҳои гурда, доду гирифти дародбуруи об дар организм вайрон мешавад. дар ин ҳолатҳо камтар таст кунатам, камтар оби бадан кам шавадам, аллакай майнаи сар, фишори хун, дил, гурда ҳассоснок мебошад. ва дар ҳолатҳое ки даноравӣ қайкунӣ мешавад, аввалин дараҷа майнаи сар ва гурда азият мекашад. ҳангоме ки кори гурда вайрон шуд, гуфтам мумкин ки гурда кор накард, организм аз кор баромад. Жара очень, и поэтому надо очень беречь, особенно детей и людей в возрасте. Желательно, чтобы сидели дома, вот, не выходили на улицу в жаркие времена, не ходили по магазинам, там, по базарам, себя берегли. Очень влияет на здоровье людей, которые слабые, имеют давление. И эти очень влияет на сон людей. Поэтому надо беречь себя, не выходить по нужде, по ненадобности на улицу. ду ҳолати вазнини мавсими тобистона ҳаст. ин офтобзанӣ ва гармизанӣ аст. офтобзанӣ ин таъсири нури офтоб ва таъсири манфии нури офтоб ба майнаи сар. чунки вақте ки одам дар муддати дароз бе калапӯш дар зери таъсири офтоб мегардад кӯча, дар ҷое ки соя нест, нури офтоб рост ба калаш мезанад, дар ин ҳолат ҳарорати баланди нури офтоб ба майнаи сар расида кори майнаи сарро вайрон мекунад. барои чӣ? барои он ки баланси майнаи сар дар зери таъсири ҳарорати баланд гум мешавад ва дар ин ҳолат майнаи сар оби худашро гум мекунад, майнаи сар кори худашро гум мекунад ва бемор дар кӯча, шахсе дар зери офтоб гашта аз ҳуш меравад, ҳолаташ вазнин мешавад ва мумкин ки дар кӯча афтад ин бемор. духтарон биям мегӯем фарзандота эҳтиёт кун, ҳавои гарм набурор. ҳозир вақти бемориҳои сирояткунандӣ, дарунравӣ, заъдӣ, ҳар хеле сироятҳои гуногун омадааст. барои ҳамон фарзандотона эҳтиёт кунтон мегӯем. обои хунука натитон, обои хлоркои натитон, фақат обои ҷӯшида. барои он ки ба ягон беморӣ дучор нашем, аввалаш ин ки дар ҳавои гарм ба кӯча набароем. аз ҳама осонаш ин пешгирӣ. маълум ки дар кадом вақти соат ҳарорати беруна чӣ хел тағйир меёбад. агар аҳамият дода бошед, дар соатҳои саҳарӣ то соати 10 боду ҳаво муфидтар барои организм ва бегоҳ вақте ки аллакай офтоб фурӯ мерад, баъди соати 4 ҳам сабуктар мешавад. гармӣ меистад, вале таъсири офтоб камтар мешавад. барои ҳамин маслиҳат дода мешавад ки одамон ба кӯча дар соати саҳарӣ
ва дар соати бегоҳӣ ҳангоми фурӯравии офтоб ба кӯча бароянд. махсусан кӯдакон беҳтараш ки тамоман дар вақти офтоб намоён буданд ба кӯча набароянд, чунки 80% бадани кӯдак аз об иборат мебошад, зиёда аз 80 гӯима мешавад. барои ҳамин камтар гарм шавадам, камтар об нахӯрадам, ҳолати кӯдак вазнин шудан мегирад. калонсол ба тоқаттар организм аст, чунки калонсол ҳаҷми баданаш калонтар, калонсол мутобиқ шудааст, кӯдак ба беобӣ мутобиқ нашудааст. Köçeve nabron gufte oftob balam megum. Sarat dar mekunad megum kötakçeve. Ha oftob şinad bad mebroy megum. Onu min ha afsona ve şiir mekhonим. Ha televizor memonam. Multfilmoy tamasha mekuna. Hay bozi doronda meshinim de. фарзанду невараҳомо эҳтиёт мекунам ки ҳамин соати 8 то соати 9 11 прогулку бироитон, як сайругашт кунтон, баъд дароитон то вақтои соатои 5-6 хона бишинитон, мана оини нилгунро тамошо кунтон, афсона гӯйтон. дар вақти фасли тобистони таҳтили хонашошон хона мешинам. ман эҳтиёт мекунам ки ба ҳавои гарм нагардам. вақте ки мо аз берун аз ҳарорати 40 градус ба ҳарорати 16 градус медароем, албатта ин стресси калон ба организми мо мебошад. ҳаракат кардан дар кор ки фарқияти ҳарорат дар дохили хона ва дар берун баланд набошад, то ки пӯст, организм, дил, тамоми организми мо азият накашад. барои ҳамин ҳаракат кардан дар кор ки фарқият пасттар шаваду, лекин зиёд не. беҳтараш буд ки 23-24 градус карда монем, беҳтар буд. ва ҳаракат кардан лозим аст ки нисбати рӯи кондитсионер истодан мумкин нест. оҳиста худаш боди ҳавои хонаро чағ мезанонад. шаб мемонам кондитсионера 16 мемонам, хона хунук ки шуд, ҳамон модагӣ мекушад то пагриза ҳузур кара хон берам. ягонашон гармӣ ҳис намекунам, барои ки вақташ кати медорам ҳамона. ҳама навераҳом биям мегӯям ки хона набуройтон, ту бозӣ бисёр мекунад, ту бозӣ накунтон, хонашинтон битумани вайба хонашинтон салқин. медарод оби хунуки гирад, нахӯр оби хунука, гар илихкара хӯр. ва оби вай монди ки ҳозир ҳамон расм шудаги. ҳама илихкара фақат гапомон насиҳат барои пешгирии бемориҳои ҳархел. нӯшидани об дар ҳавои гарм муҳим аст. танҳо миқдор ва меъёри онро бояд донист, то ки ба ҳолатҳои ногувор дучор нашавем. миқдори миёнава гирем агар 24 соатба аз 2 то 3 литр об нӯшидан лозим аст, на зиёд аз ин. вақте ки ташнашавӣ аз ин миқдор зиёдтар мешавад, вақте ки шабонаям хеста об менӯшанд, рӯзбиам бисёр менӯшанд, як бор биёянд мо ба қанд ин шахсҳоро тафтиш мекунем ба бемории диабети қанд. дар ҳавои гарм беобшавӣ, камобшавӣ бадан зуд ба вуҷуд меояд, чунки вай бояд ки оби бадани худро гум мекунад, арақ мекунад, мепартояд, даруравӣ мешавад, таст мекунад. ҳами ин бо харҷи оби бадан меравад ва оби бадана гум кардан осон, вале оби бадана барқарор кардан вазнинтар аст. дар он ҳолате ки ҳам таст мекунаду, ҳам қай мекунаду, ҳам дарунравӣ ба вуҷуд меояд, зуд миқдори оби бадани худро гум карда ҳолаташ вазнин шуда ба фавт дучор шуданаш мумкин. духтури оилавӣ Гузал Алиҷонова гуфт ки оби нӯшокиро аз дӯконҳо ва ё мағозаҳое ки ҳарораташон мутобиқ нест набояд харидорӣ кунем. об ягон чиза аз кӯча хӯрдаги будми? напиткичи шумо кити гифта хӯрдми ё дигар кас кити мешуд? одами калонсол назашанда набуд, офтобанда будагими напиткичи? кӯчанги шумо намедонед то шумо гирифтана ва офтобанда будми, куҷонда будми, ё офтоба дошта халадинакба мемонану хунукада шумо мефурӯшанд. шумо вай мехӯред, шумоям отравлени, бачатонам отравлени мешавад. дар фасли тобистон ба ғизо низ бояд аҳамият диҳем. аз хӯрокҳои равғанӣ, бирёншуда, худдорӣ намуда, таомҳои сабуку зудҳазм ва меваву сабзавотҳои тару тозаро истеъмол намоем. чӣ қадре ки дар хӯрок моеъ бисёртар бошад, ҳамон қадар беҳтар, чунки талаботи моеъталаби организми мо аз ҳисоби ғизои мо рӯйпӯш мешавад қисман бошадам. агар мо хӯрокҳои зирбонда, равғанин, хамирин, хушк
хӯрокҳоро хӯрем, мо ба организми худ бисёртар азият медиҳем, чунки вай беҳамонам ташнаи об мебошад, ба болои он мо боз хӯроки хушка мехӯрем, ҳам организм, ҳам ҷигар, ҳам гурда аз ин азият мекушад. Ҳамон ба мо маслиҳат медиҳем ки наҳориваям, хӯроки нисфирӯзиваям, хӯроки бегоҳӣ, агар хӯрок нахӯрану аз меваи сабзавот истифода баранд, боз беҳтар мешуд. ҷурғотми, дуғобми агар дар хона бо нигоҳ доштани қоидаҳои гигиена агар истифода бурда тайёр кунанд, боз беҳтар мешуд. ғизоҳои камрӯға, масалан пагоҳ ба мисол творог, шир, қаймоқ истеъмол мекунем. Обед ба манин хомшӯрбо, мисол ба манин мастова, қатиқдор манин хе хӯрокҳои истеъмол мекунам ки серғизо набошад. Серғизо бошад, ози давлениҳои сари ҳама мебарад, мисол кӯдакон давлени сар мебошад, ё фишорбаланди худа ман вай мекунам, таҳсин мекунам ки ман бисёр равғанин намехӯрам ки аз барои ҳам ҳавои сард будан, аз ҳамин ваи чизе будан, фишорбаландӣ ман хӯрокҳои серғизоро истеъмол намекунам. Азият мекашам, барои ҳамон худро эҳтиёт кардан мумкин аст. Саҳариҳова аз сафеда истифода баранд, творог, сметана, шавлаи ширӣ, аз ҳама хӯрокҳои сабук, нон равғану колбасаю чизҳое ки бадҳазм мебошанд, беҳтараш ки дар вақти баҳории тобистонӣ истифода набаранд айн ғизоҳо. خیلی گرمی شود ولیم خاطرم با حسکی مادرم تیریزی پشتش ما شوچه میزدیم یا پرده میزدیم تیپ تاریک شود اگر پایگاه آب میزدیم آب میزدیم سالقی میشد همین سالقی که تا بگاه میشتیم بگاه شد با پرده میکنیم روی حول آب زده با سانی حضور حلاوت کرد میکشتیم اوقات بسیارتر سیوخ بسیارتر وقتا دو آب میگفتیم دو خوب کرقتیخ میخوردیم هوای گرم اکو روغنین بسیار نمیخوریم که فشار بلند کردنش ممکن باید بیماری شده وزنی شده کردنش ممکن عبید به مثال من اوش اوقاتی قوس نمیخورم پگاه میخیزم کمک سویق باشد سویق یا تورگ یا تخم همین عبید به حرکت میکنم که سویق خورم дар ҳолатҳое ки ҳаво нисбатан баланд, дар ҳолатҳое ки сироятёбии бояш фоизаш баланд мебошад, беҳтар ки дар хона аз ғизои хонагӣ истифода баранд ва оби нӯшокии худро аз хона гиранд беҳтар аст. Дар ҳолатҳое ки аз кӯча харидорӣ мекунанд, кафолат нест ки аз харидории ҳамин ғизо сироят меёбанд ё не. дар фасли тобистон интихоби дурусти либос хеле муҳим аст. либос на танҳо шинам, балки форам бояд бошад. ҳаракат кунанд ки аз сарпӯш сар кардан лозим. Баъзеҳо қасча мебанданд сарошонба, ҳаракат кунанд ки ҳамин чиз пахтагӣ бошад. Чунки ба ногоҳ агар ин чизҳо аз синтетика тайёр карда шуда бошад, вай нури офтоба худашба мегирад. Яъне вай гарм мешавад, сари мо ҳам баландтар гарм мешавад. Либос пахтагӣ бошад, рангаш равшан бошад ва беҳтараш ки гардан ва остинҳои либос пӯшида бошад, дуруст бошад, то ки алоқаи пӯсти мо бо офтоб камтар шавад. либоси пӯшидааш баданашро бисёртар рӯйпӯш кунад аз офтоб ҳамон қадар беҳтар аст. Вале гуфтан лозим аст ки либосаш бояд тунук бошад, пахтагӣ бошад ва гардиши ҳаво дар дохили либос ҳам дуруст бошад, танг набошад либос, васеътар бошад ки то ин ки доду гирифти гармӣ ба берун осон бошад. Бо зонтикое ки рангошон равшан бошад, аз ҳамонҳо истифода барем ва ҳаракат кардан дар кор ки берун аз он нур ба мо нафарояд, калонтар бошад беҳтартар, то ки моро дар ҳаҷми калонтар аз офтоб эҳтиёт мекунад. Ҳаҷман калон айнакҳоро кунем мо дар кӯча чашм ва миқдори бисёри рӯи худомонро аз офтоб нигоҳ дорем. риояи қоидаву меъёр барои пешгирӣ аз бемориҳо муҳим аст. ҳар як нафарро мебояд масъулиятро ҳис намуда нисбат ба саломатӣ бетараф набошад. аввалан худашон, кӯдаконашон, аҳли оилаи худ, шахсоне ки обҳои нӯшокӣ мефурӯшанд, шахсоне ки ғизоҳоро ба фурӯш мебароранд, илтимос
он чизе ки мефурӯшанд ҳамин хел тайёр карда фурӯшанд ки худе ки худашон аз ҳамон чиз истифода мебаранд. Набояд ки бепарвоёна ин чизҳоро тайёр карда ба халқ фурӯшанд, то ки дар байни халқ заҳролудшавӣ, сироятёбӣ, беморшавӣ зиёд нашавад ва ҳаракат кунанд ки аз стаканҳое ки ҳама бисёр карата кор мефармонд аз онҳо истифода набаранд. Илтимос як карата стаканҳо хоҳанд нӯшокиро дар ҳолати тозагии бориҳои қоидаҳои гигиенӣ тайёр карда бо стаканҳо як карата фурӯш ба монанд беҳтар аст. С соседями вот сидим, общаемся, говорим, чтобы детей берегли. Очень это сейчас очень тоже много принимать некипяченую воду, вызывает кишечные заболевания. Поэтому надо детей тоже оберегать от жары. дарё мера. Хабарҳои нохуш мешунавем. Ҳай дарё кунҷои вай неде ҳам то ҳебози кадаю, загар кадаги ҷонею. Баъзе бачаҳо надониста, нафаҳмида дунтар медарона гуфта намешад. Хислатҳои нобоб фаромданаш мумкин. Нараван гуфта бисёр ман маслиҳат метиҳам. Бинои худам ва падез ба бачаҳо ва ҳай акун насиҳат мекунам ки ҳай албатта нигоҳ бин кунанд фарзандони худро. Ҳай акун хона башинан мӯлтар, ҳаво ҷудоям гарм, магнитни бурӣ мегӯянд, мана бемории анамун давления дор, дилкасалиҳо ва ҳай акун буромда мумкин не нигоҳ кунанд худашона, апаи худашон шаванд албатта. новобаста аз фасли сол ҳифзи саломатӣ муҳиму ҳатмист. аз ин рӯ моро мебояд ҳамеша ҳимоятгари худ аз ҳама нохушиҳо бошем. бинандагони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи назаре ба зиндагӣ ки манзури шумоён гардид. хоҳони он ҳастем ки назари ҳар як шахс дар зиндагӣ гуворову созанда бошад. назари хайрхоҳи худро ба наҷобат ва зебогии зиндагӣ дӯзед. хайр.